Раҳим Продакшн. Чӣ рафтем? Рафтем. Хайна кино омадан вилояти Суғда дидем чӣ хел ҷои зур нағзо. Кӯдакода ягон чӣ гирифтан дако. Бинем ту чора бибинем. Ягон ту да маҳалла пура. Ягон чиза ки соз гирифтан. Ягон ҷои либос буда. Ягон формача бигирем кӯдакода савғотӣ нағз мешава бо. Кӯдакода ягон савғотӣ бигирем, бо нағз мешава. Марамад, марамад, ако. Ассалому алайкум. Бед, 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 ако. Бед, ҳа? Чӣ кор? Доктор Назип. Мо меҳмонем. Ай Душанбе. Меҳмонем. Кӯдакон мода мегирем ягон чи савғотӣ бигирем барои мака. Духтаронам, писаронам? Духтар буда, духтарча буда. Не, не, чи Мана инаша, инаша. Не, не, як калонтарак. Як ним ду сола айда гудак духтарчамон ду сола. Ду сола мана. Ҳамия? Ҳа, 70 сом, 50 сом ба метиям. Чанд сум ба метия? Ин 70 сом, 50 сом ба метиям. 50 сом? На, на, арзон. Качашам ҳай ина? Арзон буда, арзон буда. Мегиремш. Ира мегирем, я бало, ира, ира, ира бигир. Ира, ира бақаб дастида, ира мегирем. Ягон брикча, и брикча дора? Ҳа, мана, брикчеш. Алоҳида мефурӯша ё ҳамон пул да? Не, алоҳида ин. Чанд сум? 100 сомон, 100 сомон ин. 100 сомон чанд сум мешавад 100 сомон? 100 сомон. 100 сомон? Ин 100 сомон мешавад. Чӣ вақт қимат? Ин материалаш нағз, я. Чисто турецкий. Бӯи хушрӯ дорад. Охи, би материали калон як кирти кап калон бо шавкаш қатиш телпакча дошта 50 сум. Аки чува и қамайдаҳак я эзорчаи қа 100 сомон? Акун ҳам ту дия. Ҷавр ака ӯ бола. Меган ки савдо суннат биё як чи арзонш ку. Бигирем гудак да барем як чи арзонш ку. Аки я балош, аки намега, я балош ку аки. Худаш ҳам хе нарх омадаги ако. Чӣ бафаҳмонам? Охи арю инсоф нест, охи як кирти кап калон қати телпа пелпа 50 сум, аки я эзорча 100 сомон. Аки ҷаври бада, нахоям як кирта кап калон қати шавкат 50 сум, аки нахоя эзорча аки 100 сомон шава. Арзонш ки абало ку? Ако гуфтам ку ин аромат дорад худаш ба аромат. Нагапи ту нагапи ма. Биё маслиҳат соз мекунӣ. Я маслиҳат соз. Биё гӯш ку. Нагапи ту нагапи ма. Майли камтар киртачая бардору эзора камтар фурор. Ман чӣ гуфтам? Бетарбия. Боча, ирӯз ягон сум кор накардам. И чӣ хел клиентҳо занг намезанам бо. Ягон клиент ҳам нест, ки занг мезанам. Айсодан ягон фоида нест. Як чарх задан дар кор айсерану. Ха як клиента, як клиенти раҳбара ки ман мекунам. Биё он хона кунемиш намеш. Чарх занем ки шо. Бовар кун. Э худо, ягон клиент боша ки бегаҳ ягон чи барам. Э худо. Э худо ҷон, э худо. Бишин, салом алейкум. То сирка мерӣ? Марамат бишине. О, ман мерам, ман мерам, ман таксиам охи. Хоҳарҷон, то куҷоро мерем гуфте? Шит, шит, инами оз ду нафар дига мегирам, рост сир мерам. Майлаш? Якум шуморо мефарам. О, раҳмат. О, о, на ду кас. Ду кас дига. Мери бугу, мери бугу. Мери, то Садбарга бугу, Садбарга мери бугу, Садбар. Садбар мери? О, намегам? Майлаш, мон. Инами клиентҳо ҳам охир дига гав задан хиш. Ай, акай шофёр муздама фаҳмидӣ? Акай шофёр? Ҳола бай. Ин мошинтон ба газ ё ба бензин? Хоҳарҷони, мошини мо рости гап На ба газа, на ба бензин. Ба чия? Ба мошини мо ба гузай. Раҳим Продакшн. شکرعلی تینگل جینای پریا یورشیه که دا السلام علیکم. علیکم السلام. تینگل یگان جینای پریا یورشیه که خب که پیشرویه پیشروی زمانده را نمیبینی، این کند را نمیبینی، حبیب علی نمیبینی. ایچتاری مشقه کی هر دادری با قیون میدوی بومو میدوی که قطره گزیده ایتا. مرا بگو من فرسمنتم همین نگاه کس همین تکالی گزن همین یک تا میزنم. حالا نگاه کن چه خیلی زیباستش میکنم. کی را؟ حالا میرا اینجا بیا بگی دستا نمیگیرم نمیبینی بگی دستا نده دستایی. تو چی میگی؟ گفته لبات یا میزنم. ابی را نشناختی؟ نه کی بودی؟ دختر بروسلیه. کی؟ ای مردک این همی سحر قطعی نمزنه که همسایه شیشته بدم شوش آمد هم مهربانیش کرد، دوستداریش کرد، نوازیشش کرد، گپای خوبش گفت که تو یه بار در زندگی نیمی امو را نشیدی امو همسایه برای اینقدر درس عبرت بگی نیمی امو مهربانی را مدم بکنم فکر کنم که در امی دنیا شو کردم آخی شوهر دارم در زندگی. اینقدر مهربانی ما مهربانی نیست، اینقدر دوستداری ما دوستداری نیست. اوف دل جگر ما خوردی زنان. اینقدر مهربانی های ما مهربانی نیست، اینقدر دوستداری های ما دوستداری نیست. دوستداری نیست. ایدر میدروی محسن کرا بگی اوقات بیار بخورم گشنایم لباسم آتوی کی مرا دیر شد که کار میدم همین مهربانی ای. آخه ایق مهربانی های ما مهربانی نباشه. ای گفتی تو میبروی ای دو گوده که ای اینترنت سکا چت کردیم.